дар тобиати ҷамоати деҳоти боғистони ноҳияи шаҳри нав якчанд гармхонаҳо фаъолият доранд. деҳқонон ҳамасола дар гармхонаҳо лиму, мандарин, карам, лаблабу, пиёзу сабзӣ, помидору бодринг ва дигар сабзавотҳои ниёзи мардум дар фасли зимистонро кишт менамоянд. кишоварзони хоҷагӣ ҳангоми суҳбат мегӯянд ки чун аз даромади ҳарсола масоати гармхонаҳоро зиёд карда истодаанд. мо ҳамин хоҷагӣ деҳқониро солҳои 1996 ташкил кардагимон. масоати замин ҳамагӣ 16 гектару 80 сотиқ мебошад. аз ҳамин 32 сотиқаш гармхонаи лимон мебошад. ҳосил 8 тонн 10 тонн ҳар сол ҳамин омади боду ҳаво гоҳе мешавад 8 тонн гоҳ 10 тонн ба ҳамин содирот ҳамин дар дохили ҷумҳур содирот мекунем. барои ба даст овардани ҳосили хуб дар вақташ обашад мондан, обиёрӣ кардан дар кор, ғизо додан дар кор, ҳама корҳои агротехникиша дар вақташ гузарондан дар кор. дар сурати хуб ба роҳ мондани ситруспарварӣ ва сармоягузории дурусти ин соҳа даромади калони соф ба даст меояд. дуруст ба роҳ мондани лимӯпарварӣ имкон медиҳад ки на фақат ниёзи аҳолӣ ба ин меваи серғизо таъмин шавад, балки бахше аз он ба хориҷи кишвар содир гардад. дар тобеи ҷамоати деҳоти боғистон ҳамагӣ 4001 гектар заминҳои кишоварзӣ мебошанд. аз он ҷумла 175 замини гармхона мебошад. аз ҷумла 1-4 гаҳ замини лимӯпарварӣ мебошад гармхона. боқимондааш 035 гаҳ замини сабзавоткорӣ мебошад. аз ҷумла помидор, бодринг ва дигарро ки кишти барвақтиро ҳамавақт сади аввал меоянд. кишоварзои мо бошад ҳамеша кӯшиш мекунанд ки бозорҳои пойтахт ва шаҳри турсунзода шаҳраки ҳисорро ҳамеша ба маҳсулотҳои тару тоза таъмин намоянд. аҳли кишоварзони хоҷагиҳои хурду миёнаи ноҳияи шаҳри нав аз ҳар як порчаи замин самаранок истифода бурда боз ният доранд гармхонаҳоро зиёд намоянд. дар заминҳои бекор хобида бошад боғи мева низ бунёд гардида имрӯз таҳти назорати деҳқонон қарор дорад. гузориши соҳибнур абдурасулов, хуршед алимов аз ноҳияи шаҳри нав барои барномаи иттилооти навид.